салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Нафароне ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкае ки мо дар комментария закрепит кардагем, бидурен регистратсия кунен ва промокоди моро бизанен, соҳиби бонус мегарден. Мо имрӯз дар видео якчанд хабарҳои нава пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунен. Пеш аз шурӯъ кардани барнома як-ду сухан дорум ба шумо хотиррасон мекунам. Баъзан нафаро дар комментарияҳо бисёр менависанд ки шумо хабарҳои бардурӯғ менависонен ё ки номҳои ковертонро дурӯғ мемонен. Умуман гапҳои дағал вақтҳои охир бисёрай. Ман намедонам аз чӣ сабаб бошад, лекин хоҳиш мекунам ай ҳамун шахсиятҳо ки ай канали ма подписатсия кунен, суханҳои қабеҳ зада хитонам гунаҳгор накунен ва як каси дигарам мехона айб нашава. Ба ҳамин хотир подписатсия кунен, тамошо накунен. Хоҳиши калон дорам ай ҳамин шахсиятҳое ки фикрҳои ноҷо нисбати мо доранд. Ва оиди ном мондани мавзӯъҳо ма як чиза гуфтаниям ки ҳар мавзӯеро ки ма пешкаш мегардонам, танҳо дар канали ма ӯ мавзӯъ нест. Бисёриёт мегӯянд ки и дар дигар каналҳо аллакай пешакӣ биромадагиай. Ба ҳамин хотир ма гуфтаниям ки ҳар чизеро мо пешниҳод мекунем, ҳар чизеро ба шумо мефаҳмонем, мутобиқи ахбороти ҳукумати ҳамун давлат мо мефаҳмонем. Агар оиди Тоҷикистон боша, аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар ахбороте ки мешава, мо ба шумо пешкаш мегардонем. Мо ягон чиза ҳеҷ вақт аз пеши худмон гап назадаем. Ва ҳазор раҳмат мегӯям нафароне ки моро тамошо мекунанд ва боварӣ доранд. Иншааллоҳ ки мо баҳри ҳамво кӯшиш мекунем рӯз то рӯз хабарҳои нав зиёдтар кунем ва ба саволҳошон ҷавоб гардонем. узри зиёд ки камакак вақти шуморо ма гирифтам. Акнун шурӯъ мекунем ба қисми асосии барнома. Аввалин хабари мо оиди суханронии раиси авиатсияи агентии ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода оиди барқарорсозии парвозҳои Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки раиси авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфт? ҳозир мо суханҳоша ба шумо мегем. Раиси агентии авиатсияи Тоҷикистон Икром Субҳонзода афзудааст. Гуфтушунидҳо дар атрофи ин масъала то айни ҳол идома доранд. Мақомоти Тоҷикистон изҳори умедворӣ мекунад ки парвозҳои мунтазам байни Тоҷикистон ва Русия дар ояндаи наздик барқарор мешаванд. Мақомоти авиатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақомоти авиатсионии Федератсияи Россия то айни ҳол и вазъията баррасӣ карда истоданд ва мақомоти Федератсияи Россия то айни ҳол ба хулосаи аниқе наомадааст. Яъне ба хулосаи омадагӣ нестае ки иҷозат бития барои парвозҳои мунтазам. Ва ногуфта намона ки ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз моҳи августае ки омодааст барои парвозҳои худша мунтазам гардонидан бо Федератсияи Россия. Ва ин танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ надорад, то ҳоле ки Федератсияи Россия ин чиза тасдиқ накунад ва иҷозати ҳукумати худша натия. Ва дар давоми суҳбат раиси авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода афзудааст ки инчунин гуфтушунидҳо бо Хитой ва Узбекистон то айни ҳол идома дорад барои мунтазам барқарор кардани парвозҳо. Ва ногуфта намона ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол ҳар рӯз 5 рейс муқаррар шудагиай бо ширкати ҳавопаймои Somon Air, Ютер ва Сибир Уральский авиалиния. Ана ҳамин 4 ширкат ҳар рӯзе ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандора интиқол дода истоданд. Ва мегзарем ба қисми хабари навбатимон оиди суханронии раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар мавзӯи масҷидҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар шаҳри Душанбе қарор дошта.
рустами эмомалӣ шаҳрдори душанбе ахиран зимни ҳисоботаш дар бораи фаъолияти як соли охир гуфт. Дар пойтахт дар баробари масҷидҳо инчунин ташкилотҳои ғайриисломӣ дар доираи қонун фаъолият мекунанд. Қайд кардан ба маврид аст ки айни замон дар шаҳри Душанбе маҷмуан 74 масҷид фаъолият дорад. Аз ин шумора 19 масҷид ҷоме ва 55 масҷиди панҷвақта мебошанд. Изҳор дошт раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. Ва дар давоми суҳбат раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ афзуд ки дар шаҳри Душанбе 29 ташкилотҳои динӣ мавҷуданд, яъне ки ба монанди мадраса. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хабари навбатӣ оиди дар соли нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба коркунони давлатӣ ё ки бар донишгоҳҳо дигару дигар ҷоҳо чанд рӯз оддих метиҳанд. ҳозир мо ба шумо мегем, бо диққат гӯш кунед. тибқи тақвим соли нав имсол рӯзи ҷумъа фаро мерасад ки мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид истироҳат эълон шудааст. рӯзҳои шанбеву якшанбе истироҳати тақвимӣ мебошад, афзудаанд. ҳамин тавр бо назардошти рӯзҳои истироҳатӣ тоҷикистониён дар остонаи соли нави мелодӣ 3 рӯзи истироҳат доранд. яъне ки соли нав дар имсол рӯзи ҷумъа омадагиай ва рӯзи ҷумъа шанбе якшанбе рӯзи истироҳат дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кардагианд ва сар карда аз 4 январ рӯзи кори оғоз мегардад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. видеоҳои нави моро интизор бошен ва иншааллоҳ ки саволҳои додагитона рӯзҳои наздик боз як навор мекунем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ногуфта намона ки дирӯз мо як навор кардем, ба саволҳои подписчикои худмон ҷавоб гардондагием. бидрои намун наворам тамошо кунед. дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.